ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шоҳзода. Салом. дар рӯзи дуюми сафар ба шаҳри Роғун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони нерӯгоҳи обии Роғун ва фаъолони шаҳр мулоқот намуданд. Сарвари давлат баъди боздид аз маҳалли бунёди нерӯгоҳ ва шиносоӣ бо раванди корҳои сохтмонӣ бо таҳлилҳои амиқ андешаронӣ намуда барои вусъати корҳо ва назорати сифат дар назди коргарон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Ба таъкиди президенти кишвар ҳарчи зудтар ба анҷом расонидани сохтмони нерӯгоҳ ва пурра ба истифода додани иқтидорҳои он барои кишвари мо аҳамияти ҳаётӣ дорад. Вобаста ба ин сарвари давлат бори дигар дар назди коргарону мутахассисони нерӯгоҳ вазифа гузоштанд ки ҷараёни корҳои сохтмон тезонида шуда, иншоот бо риояи стандартҳои байналмилалӣ иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ ҳатман дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода дода шаванд. Пешвои миллат зикр доштанд ки тавассути ду агрегати аввали нерӯгоҳ аз солҳои 2018-2019 то имрӯз 7.5 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол гардида ба низоми ягонаи энергетикии кишвар интиқол дода шудааст. Таъкид гардид ки дар маҷмӯъ дар давоми солҳои 2008-2024 ҳукумати кишвар барои анҷом додани корҳои сохтмону барқарорсозии нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва дигар сарчашмаҳо зиёда аз 42.5 миллиард сомонӣ маблағ равона намудааст. ҳоло дар сохтмони иншооти нерӯгоҳ 17,000 нафар коргарону кормандони муҳандисиву техникӣ фаъолият мекунанд ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3000 нафар зиёд мебошад. Шумораи мошину механизмҳое ки дар сохтмон истифода мешаванд ба 3843 адад расонида шудааст. Аз ҷумла дар давоми солҳои 2023-2024 ба майдони сохтмон 400 мошину механизмҳои нави пуриқтидор ворид карда шуд. бунёди нерӯгоҳ ба лотҳои алоҳида тақсим шудааст ки амалисозии онҳо ба ҳамдигар вобастагии мустақим дорад ва қафомонӣ дар яке аз лотҳо боиси пайдо шудани монеа дар кори дигар самтҳо мегардад. аз ин лиҳоз президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарур шумурданд ки фармоишгар ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва пудратчиҳо ташкил ва таъмини босуботи ҷараёни корҳоро дар байни лотҳо боз ҳам беҳтар танзим ва ҳамоҳанг созанд. сарвари давлат бо мақсади дар муҳлатҳои муқаррар гардида анҷом додани корҳои сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун, таъмин намудани сифати онҳо ва ба истифода супоридани иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ дар назди шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ҷамъияти саҳомии нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба сохтмону ба истифодадиҳии иқтидорҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун, вазорати молия, кумитаи меъморӣ ва сохтмон, гурӯҳи тадбиқи лоиҳаҳои сохтмони иншооти энергетикӣ, муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва дигар вазорату идораҳои дахлдор вазифаҳои мушаххас гузоштанд. дар фароварди суханронӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба коргарони нерӯгоҳ барои расидан ба рӯзҳои боз ҳам беҳтару босаодат, саломатӣ ва барори кор орзу намуданд. баъди суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи обии Роғун Хайрулло Сафарзода, намояндаи ширкати Вибил дар ҷумҳурии Тоҷикистон Фабио Гуерино, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж Иқбол Сафаров, директори ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корхонаи таҷрибавии механикии шаҳри Нурак Хуҷамурод Азимов ва сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода оид ба иҷрои корҳои сохтмон дар нерӯгоҳи обии Роғун ба сарвари давлат гузориш доданд. ёдовар мешавем ки боздиди кори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳри Роғун ва маҳалли сохтмони нерӯгоҳи обии Роғун дирӯз оғоз гардида буд. рӯзи гузашта роҳбари давлат аз шаҳри Роғун нахуст маркази рушди малакаҳои касбиро ифтитоҳ бахшиданд. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва боздид аз раванди корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи обии Роғун ба шаҳри Роғун ташриф оварданд. сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо ифтитоҳи маркази рушди малакаҳои касбӣ оғоз гардид. иншооти хуштарҳу замонавии навбунёд дар шаҳри Роғун бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби $2.9 миллион аз шарикони хориҷии рушд дар доираи дастури ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмин ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ, беҳтарсозии малакаи касбӣ ва ба шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон
با صفت بلند و جوابگو به طلبات معماری بنیاد گردیده است. اطلاع داده شد که مرکز رشد ملکه‌های کسبی در شهر راغون از بینای تعلیمی و خوابگاه 4 آشیانه، 8 استخوانه تعلیمی و بیناهای یاری رسان عبارت است. کارهای ساختمانی در انشاء طبق لایحه طراحی شده و طلبات معیار و قاعده‌های ساختمانی ماه آگوست سال 2022 آغاز گردیده در مهلت معین شده با سطح و صفت بلند انجام داده شده است. بینای مرکز رشد ملکه‌های کسبی در شهر راغون در مساحت عمومی بیش از 2 هکتار بنیاد گردیده است. شرایط مهیا گردیده در این مرکز امکانیت می‌دهد که روند تعلیم در یک بست برای تا 150 نفر به راه مانده شود و همین طریق در یک سال بیش از 1800 نفر به آموزش فرا گرفته شوند. مرکز مذکور جهت آمودن متخصصان در سمت انرژتیکا بنیاد شده است. با دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت چون این مرکزها در دیگر شهر ناحیه‌های جمهوری نیز بنیاد گردیدند. مرکز رشد ملکه‌ها در شهر راغون از خوابگاه و سیمخانه، استخوانه، دکخانه و دیگر انشاءات‌های رسان عبارت میباشد. جوان دخترانی که در مرکز مذکور با کسب آموزی فرا گرفته میشوند استیپندیا پیش بینی گردیده است. برای جلب زنان با کسب آموزی این هم زمینه خوبه برای زنان میباشد. مرکز رشد ملکه‌های کسبی از 10 صنفخانه برهوای تعلیمی با 90 کامپیوتر، تالارهای تجربه آموزی و بسیار فونکسیونالی، حجره‌های مشورتی، سانیتری و گیگینی، معماری، مجلسگاه با 135 جای نشست و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت می باشد. در روند ساختمان انشاءات مذکور بیش از 200 نفر ساکن محلی با کار موقتی جلب گردیده بودند. بعدی با استفاده دادن مرکز 38 نفر با کار دائمی تامین شدند. در مرکز در برابر آموزش 4 کسب ساحه برق همچنین آموزش زبانهای خارجی از جمله انگلیسی، روسی و کره‌ای به راه مانده شده است که هر یک خواننده بعد ختم صاحب سرتیفیکات بین المللی می گردد. در مرکز رشد ملکه‌های کسبی درس‌های نظروی و عملی به راه مانده شده است. شرایط فراهم گردیده در مرکز مذکور امکان می‌دهد که نوبسته به سن و سال نفرانی که خواهش ذوق صاحب کسب شدن دارند می‌توانند در اینجا به آموزش کسب‌های گوناگون فرا گرفته شوند. انشاءات نوبنیاد با تجهیزات و لوازمات ضروری تامین بوده در آن کامراهای نظارتی نصب گردیده است. همزمان در داخل بینا مرکز نگاهبین کودکان و خوابگاه با 57 حجره و 130 جای خواب تأسیس داده شده است. برای هوسمندی جهت اشتراک در روند تعلیم به زنان تعلیم گیرنده نگاهبین رایگان کودکان و استیپندیا پیش بینی شده است. در مرکز آموزش ملکه‌های کسبی در موافقت با اساسیاسی‌های ساحوی معین شده است. برنامه‌های نوی تعلیمی برای دوره کوتاه‌تر نسبت به تعلیم مقرری برای گروه‌های احتیاجمند اهالی که امکان پرداخت تعلیم یا صرف وقت برای برنامه تکنولوژی اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی تحصیلات آموزش در شکل روزانه مقرر گردیده را ندارند پیش بینی کرده می شود. اینچنین در صحن بینای خوشتر و زمانوی میدانچه خرد برای بازی فوتبال بنیاد شده اطراف آن با گل‌های رنگارنگ موسمی آرای یافته است. انشاءات مذکور با سیستم گرمیدهی پیوست بوده تمام صنفخانه‌ها و دیگر حجره‌های یاری رسان در دوره سردی‌ها توسط آن پوره با گرمی تامین کرده می شوند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی در انشاءات نوبنیاد به مسئولین برای تأسیس همین گونه مرکزها در تمام شهر و ناحیه‌های کشور اینچنین جابجاگذاری آموزگاران و آماده نمودن متخصصان جوابگو به طلبات بازار مهنت دستور و سپارش‌های مشخص دادند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری روز گذشته خط انتقال برق 220 کیلوولته از دستگاه تقسیم کننده پوشیده الگازی 220 کیلوولته نیروگاه برق آبی راغون تا زیرایستگاه برقی راغون با درازی عمومی 12.7 کیلومتر و وسیع‌سازی دستگاه تقسیمات کشوده 220 کیلوولته زیرایستگاه برقی 220-110-35 کیلوولته راغون را بعد از نوسازی مورد بهره برداری قرار دادند. ضمن بازدید از نیروگاه آبی راغون سرور دولت محترم امامعلی رحمان را همچنین سروزیر کشور محترم قاهر رسولزاده و راهبران وزارت و اداره‌های دخلدار همراهی نمودند. 27 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری به شهر راغون خط انتقال برق 220 کیلوولته از دستگاه تقسیم کننده پوشیده الگازی 220 کیلوولته نیروگاه آبی راغون تا زیرایستگاه برقی راغون با درازی عمومی 12.7 کیلومتر و وسیع‌سازی دستگاه تقسیمات کشوده 220 کیلوولته زیرایستگاه برقی 220-110-35 کیلوولته راغون را بعد از نوسازی مورد بهره برداری قرار دادند.
ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки баъд аз навсозӣ ва васеънамоии зеристгоҳи мазкур барқи истеҳсолгардидаи нерӯгоҳи обии Роғун тавассути хати барқии 220 киловолта аз дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элигазии 220 киловолтаи нерӯгоҳи обии Роғун то дастгоҳи тақсимоти кушодаи зеристгоҳи барқии 220-110 35 киловолтаи Роғун интиқол ёфта ба низоми ягонаи энергетикии кишвар пайванд мешавад ва ба ин васила эътимоднокии системаи энергетикии кишвар баланд мегардад. Зеристгоҳи барқии 220-110-35 киловолтаи Роғун баъд аз навсозии сокинони шаҳри Роғун, ноҳияҳои водии Рашт, Файзобод ва қисман шаҳри Ваҳдатро доимӣ бо барқ таъмин менамояд. با استفاده دادن انشاءات مذکور این هم یک قدم نزدیک است رسیدن به استقلال کامل انرژتیکی. انشاءات مذکور نیروی برق تولید نموده نیروگاه برق آبی روغون رو توسط خطای انتقال برقی 220 کیلوولت به نظام انرژتیکی یگانه جمهوری تاجیکستان پیوست نموده تامینات اعتمادناکی سیستم انرژتیکی تاجیکستان را دوچند می‌گرداند. تجدید دستگاه‌های کشوده 220 کیلوولت زیرسگاه برقی روغون این با ساختن 9 چشمک 220 کیلوولت و از این 9 چشمک عین زمان 2 چشمک احتیاطی برای رشد آینده انرژتیک تاجیکستان در منطقه ساخته شده است. مورد به ذکر است که با توجه به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ساحه انرژتیک کشور روز به روز نوگانی‌ها به نظر می‌رسند. ساختمان انشاءات انرژتیکی امکانیت می‌دهد که سیستم انرژتیکی جمهوری تاجیکستان با تجهیزات‌های نوی حاضر زمان معاصر روز به روز پیوست کرده می‌شود. زیرسگاه برقی روغون توسط دستگاه‌های کشوده 220 کیلوولت نظام انرژتیکی مملکت را با نیروگاه برقی آبی روغون که به واسطه در آینده یکی از بزرگترین نیروگاه‌های برقی در مملکت به حساب می‌رود پیوست می‌نماید. انشاءات نوی ساحه به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد به مبلغ عمومی 11 میلیون دلار آمریکایی با صفت بلند و جوابگو به طلبات استانداردهای بین المللی بنیاد گردیده است. زیرسگاه مذکور با مقصد سهامگذاری در یکی از هدفهای استراتژیکی رسیدن به استقلالیت انرژتیکی و سهم گذاشتن در رشد صنعت‌کنونی با سرعت کشور اینچنین تامین اهالی با نیروی برق ساخته شده است. در دایره ساختمان و تجدید 2 خط انتقال برقی 220 کیلوولت بین دستگاه تقسیماتی پوشیده الگازی نیروگاه برقی آبی روغون دستگاه تقسیماتی کشوده 220 کیلوولت زیرسگاه برقی روغون پورا تجدید گردید. در دایره این لایحه 9 مجموع وصلک‌های الگازی 220 کیلوولت 33 مجموع جداکنک‌های 220 کیلوولت 3 مجموع ترانسفورماتورهای شدت ایندوکسیونی 5 مجموع ترانسفورماتورهای شدت غنجایشی 9 مجموع ترانسفورماتورهای جریان 3 مجموع ترانسفورماتور جریان 110 کیلوولت اینچنین برقگیرک‌های 220 کیلوولت 10 مجموع 6 عدد لوحه‌های علاقه و 2 گروه باتری‌های اکومولاتوری نصب کرده شدند. بعد از نوسازی DTK 220 کیلوولت روغون با این 2 خط برقی دیگری که با زیرسگاه برقی روغون پیوست می‌گردند اعتمادناکی خاموشی قوای برق در زیرسگاه برقی روغون را کمتر می‌گرداند. یعنی پیش با یک خط برقی 220 کیلوولت زیرسگاه برقی با برق تامین کرده میشد حاضر باشد با 3 خط برقی با برق تامین کرده می شود و هنگام صدمه خاموش شدن یک برق اعتمادیت خاموش شدن زیرسگاه برقی یعنی پورا از بین برداشته می شود. سال تا سال با زیاد شدن کارگاه و کارخانه‌های صنعتی در کشور همزمان شماره استفاده برندگان نیروی برق نیز زیاد می‌گردد. همه این را به این نوبت گرفته حکومت جمهوری تاجیکستان برای کم نمودن سرباری زیرایستگاه‌ها و به مشکل در همه فصل‌های سال تامین نمودن نیروی برق زیرایستگاه‌های نو بنیاد نموده زیرایستگاه‌های تعمیر طلب را نوسازی می‌نماید. زیرایستگاه برای تامین اهالی و کارخانه‌های صنعتی با برق پیش بینی گردیده با تجهیزات و تکنولوژی نو مجهز گردانده شده است. دستگاه‌های زیرایستگاه دارای صفتی بلند بوده از دولت‌های پیشرفته دنیا وارد و نصب گردیدند. در انشاءات نوساخت 11 نفر ساکن محلی به کار جلب شدند. کارهای ساختمانی و وصل تجهیزات برقی در انشاءات سیستم انرژتیکی ماه می سال 2022 آغاز گردیده ماه ایون سال 2024 پورا به طلبات زمان معاصر به انجام رسانیده شد. طبق لایحه در زیرسگاه برقی 220-110-35 کیلوولت روغون 9 چشمک 220 کیلوولت نوسازی بینای اداره کنی فوری و
биноҳои ёрирасон анҷом дода шудааст. дар саҳну атрофи зеристгоҳи барқӣ дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои рангоранги мавсимӣ шинонида шуда, роҳравҳои он пурра асфалтпӯш гардидааст. зимни боздид аз нерӯгоҳи обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. дирӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар нерӯгоҳи обии Роғун нахуст бо ҷараёни корҳои анҷомёфта дар бинои дарвозаҳои садамавӣ, таъмирии нақби сохтмонии қабати 4 шинос шуда, бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти иншоот оғоз бахшиданд. ҳамкорони мо дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар нерӯгоҳи обии Роғун нахуст бо ҷараёни корҳои анҷомёфта дар бинои дарвозаҳои садамавӣ, таъмирии нақби сохтмонии қабати 4 шинос шуда, бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти иншоот оғоз бахшиданд. дарвозаҳои садамавӣ, таъмирии нақби сохтмонии қабати 4 дар баландии 1088 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда, корҳои бунёдӣ бо назардошти меъёрҳои ҷаҳонии соҳаи энергетика анҷом ёфтааст. дарозии дарвозаҳо 12.5 метрро ташкил дода, бо истифода аз маҳсулоти корхонаҳои ватании насби таҷҳизоти гаронарзиш сохта мешавад. бояд гуфт ки корҳои сохтмону васалгарӣ дар ин иншоот аз соли 2019 оғоз гардида, онро бинокорони корхонаи пудратии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидромонтаж ба иҷро расонидаанд. иҷроиши корҳои васлу насби оҳанфулузот ва таҷҳизоти гидромеханикӣ дар ин минтақа мутаносибан 1150 ва 936 тонаро ташкил медиҳад. дарвозаҳои таъмирӣ дар нерӯгоҳҳои обӣ яке аз ҷузъҳои муҳими иншоот ба шумор рафта, дар ҳолати таъмир ва садама истифода мешаванд. корҳои сохтмонӣ дар ин нақб аз соли 2019 оғоз ёфта, то ин дам 99% онҳо ба анҷом расидааст. ҳар як маҳсулоте ки дар ин нақб дар замони сохтмон истифода шуда, аз санҷиши озмоишгоҳ гузашта баъд аз он ба истифода дода шудааст. пешвои муаззами миллат зимни ташрифи худ ба ин нақб аз корҳои анҷомёфта хабардор шуданд ва ба сифати корҳо баҳои баланд гузоштанд. моро зарур аст ки аз гузашта дида саъю кӯшиши зиёдтар намоем ва корҳои ояндро боз ҳам босифаттар ва сари вақт анҷом бидиҳем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи обии Роғун баъди боздид аз дарвозаҳои садамавӣ, таъмирии нақби сохтмонии қабати 4 аз шохаи аин нақби мазкур дидан карданд. нақби сохтмонии қабати 4 аз шохаҳои А ва Б иборат буда, вазифаи онҳо тақсим намудани ҳаҷми об ва паст кардани шиддатнокии ҷараёни он мебошад. иншоот ба истиснои баромадгоҳ 1770 метр дарозӣ дошта, қутраш 15 метрро ташкил медиҳад ва иқтидори обгузаронии он 3500 метри мукаб дар як сония мебошад. барои мо бисёр боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки имрӯз бунёдгузори нерӯгоҳи барқии обии Роғун, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мо мулоқот намуда, ҷиҳати анҷом додани сифати корҳои боқимонда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. пас моро зарур аст ки ҳамчун шаҳрванд ҳар як сухани пешвову роҳнамои худро сармашқи кори хеш карда, дар бунёди ин иншооти азими аср саҳми худро гузорем ва ба боварии пешвои миллат сазовор бошем. дар минтақаи камераи дарвозаҳои шохаи А кор тибқи лоиҳа идома дошта, то имрӯз корҳои бетонхобонӣ 1271 метри мукаб, корҳои кафшергарӣ 489 метр ва васлу насби варақаҳои оҳанин ба пуррагӣ ба иҷро расидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо корҳои анҷомёфта ва суҳбат бо бинокорон аз натиҷаи кор дар ин минтақа изҳори қаноатмандӣ намуда, дар оянда барои саривақт ва мувофиқ ба талабот иҷро намудани корҳои боқимонда дастурҳои мушаххас доданд. маврид ба ёдоварист ки Роғун дар руди вахш бунёд гардида, бузургтарин дар силсила нерӯгоҳҳои вахш аст ва бо иқтидори 3600 мегаватт дар Осиёи марказӣ ҳам калонтарин нерӯгоҳ маҳсуб мешавад.
агрегати нахустини нерӯгоҳи оби Роғун 16 ноябри соли 2018 ва агрегати дуюми он 9 сентябри соли 2019 аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуда буд. зимни боздидҳо президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз коргарон даъват менамоянд ки содиқонаву софдилона фаъолият намуда ҳар як кори ба зиммаашон гузошта шударо тавре анҷом диҳанд ки садсолаҳо барои миллати тоҷик хизмат намояд. кӯшиш кунем ки ватанмонро обод кунем. номотон ҳарфҳои зарри қатъӣ навишта мешавад. аз ҳама кори савоб мекунем. шумо мушкилӣ 10-15 миллион оянда ки 30-40 миллион аҳолии тоҷикистона кори савоб хайр мекунем. зиндагишона сабук мекунем. ин кори савоб аст, ин кори хайр аст. барои худмон мекунем, барои набираҳомон мекунем, барои ки мекунем, барои ватанмон мекунем. муваффақият барои кор. саломат бошед. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода барои тезонидани корҳои бунёдӣ дар дигар минтақаҳои иншоот ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар ин қидаи ST4 муддати 6 моҳ мешавад ки ман кору фаъолият карда назорати сифати хатҳои кавшергариро мебарам. вазифаи ман дар ин қида аз он иборат аст ки ҳангоми оғози кори челонгарон ман қитъаро пурра назорат карда сифаташро баъдан ба челонгарон иҷозати кор ва фаъолият медиҳем. барои мо боиси ифтихор аст ки имрӯз ҷаноби олӣ бо мо мулоқот доштанд ва дастуру супоришҳои мушаххас барои мо доданд. мо кӯшиш мекунем ки ба боварии пешвои миллат сазовор бошем. президенти кишвар нерӯгоҳи оби Роғунро яке аз сарчашмаҳои асосии рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини зиндагии шоистаи сокинони кишвар номида пурра ба фаъолият пардохтани онро барои давлату миллати тоҷик дастоварди бузурги таърихӣ арзёбӣ намуданд. бунёдгузори Кохи Нур Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо бинокорон барои иҷрои рисолати шаҳрвандӣ ва саҳм гузоштан дар бунёди иншооти аср нерӯгоҳи оби Роғун ба онҳо изҳори миннатдорӣ намуда таъкид доштанд ки номи ҳар яки онҳо дар саҳифаҳои таърих бо ҳарфҳои заррин сабт мегардад ва барои ояндагон намунаи ибрат хоҳанд шуд. зимни боздид аз нерӯгоҳи оби Роғун Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин рӯзи гузашта бо рафти корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нерӯгоҳи оби Роғун шинос шуданд. ҳоло корҳои мустаҳкамкунӣ дар болои обқабулкунандаҳои доимӣ аз рӯи лоиҳа идома дошта ҳадафи коргарону мутахассисон ба иҷрои босифати нишондодҳо равона карда шудааст. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нерӯгоҳи обии Роғун шинос шуданд. дар ин ҷой аз сатҳи баҳр дар баландии 1140 метр то 1300 метр корҳои таркишию хокбарорӣ ки ҳаҷми умумии лоиҳавии он 880 000 метри мукааб мебошад пурра анҷом ёфтааст. насби лангарҳои оҳанин 80%, лангарҳои фишордор 85% ва корҳои арматурбандию битонхобонӣ 81% иҷро шудааст. ҳоло корҳои мустаҳкамкунӣ дар болои обқабулкунандаҳои доимӣ аз рӯи лоиҳа идома дошта ҳадафи коргарону мутахассисон ба иҷрои босифати нишондодҳо равона карда шудааст. ҳаҷми умумии корҳои битонхобонӣ бошад дар ин мавзеъ 55 000 метри мукаабро дар бар мегирад ки то имрӯз 80% иҷро шудааст. дар қидаи мазкур 130-140 нафар нерӯҳо кор мекунанд. кор ҳам душбастӣ мебошад, шифти рӯзона ва шифти шабона дар дубастӣ кор мекунанд. дар қидаи мазкур сифати кор ҳамарӯза санҷида мешавад аз тарафи намояндагони корфармо. 2 сол мешавад ки дар ин нерӯгоҳ кор ва фаъолият менамоем. мо ҷавонон албатта ки имрӯз бо мутаҳидӣ ва сарҷамона кӯшиш менамоем ки заррае ҳам бошад саҳми арзандаи худро дар ин нерӯгоҳ гузорем. дар минтақаи ядрои сарбанд кор ба таври шабонарӯзӣ дар 2 баст идома дошта ҳамарӯза зиёда аз 160 техникаю механизмҳои пуриқтидор сафарбар карда мешавад. танҳо дар минтақаи ядрои сарбанди нерӯгоҳ наздики 400 нафар машғули коранд. дар ин нерӯгоҳи барқи оби Роғун ба ҳайси ронанда кор фаъолият карда истодам.
خیلی که به همه معلوم است اینجا روغن است، روغن آوازدار است، نه فقط در جمهوری تاجیکستان، بیرون از جمهوری تاجیکستان در دیگر دولت ها روغن ما آوازدار است. من امروز افتخار میکنم که من زن هستم، مادر هستم، برابر مردان بننگ و بناموس در این نیروگاه برقی آبی روغن سهمگزار هستم. من امروز برای وطن، برای آبادی وطن، برای بهبودی وطن کار و فعالیت دارم. روغن آبادی تاجیکستان ما است، روغن آبادی خاندان ما است. дар ядрои сарбанди нерӯгоҳ 6 намуди маводи асосии сохтмонӣ мувофиқи технология қабат ба қабат хобонида шуда ҳамарӯза сифати кор санҷида мешавад. мақсади мо ҳаст ки зудтар ба итмом расондани корҳои сохтмонӣ ва расондани рӯшноӣ ба қидами мардум аст. ҳоло хобонидани мавод аз ҷумла гилхок ва филтрҳо дар ядрои сарбанд дар сатҳи 1013 метр аз сатҳи баҳр идома дорад. ҳаҷми лоиҳавии гилхок дар ядрои сарбанд 7,5 миллион метри мукааб пешбинӣ гардидааст ва то имрӯз зиёда аз 561 000 метри мукааб хобонида шудааст. дар минтақаи сарбанд дар маҷмӯъ 21 миллион метри мукааб маводи гуногуни сохтмонӣ хобонида шудааст. дар як рӯз ба ҳисоби миёна сарбанди нерӯгоҳ тақрибан 50 сантиметр баланд бардошта мешавад. мо хурсандимон ҳамеа ки дар ватани худ кор кезем, ватанро обод кезем барои ояндаи ватани Тоҷикистон. имсол сатҳи об дар обандбор 5 метр баланд бардошта шуда ба 1075 метр баробар гардидааст. баландии лоиҳавии сарбанди нерӯгоҳи обии роғун 335 метрро ташкил медиҳад ки баландтарин садди чунин нав дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. мо хобондани гилхок ва филтрҳоро аз нишонаи 984 оғоз карда будем ки айни ҳол дар нишонаи 1320 қарор дорем ки мо тамоми кормандон дастур ва сипоришҳои пешвои муаззами миллатро сармашқ худ гирифта бо як ҳисси ватандӯстию рӯяи баланди ватандорӣ иҷро карда истодем ки ҳарчи зудтар ин иншооти азими стратегиро бунёд намоем. орзуи ман амалӣ шуд ки ман дар ин нерӯгоҳи барқии оби роғун саҳми худамро барои ояндаи миллат, барои ояндаи Тоҷикистони азиз мардамон гузошта истодаам. қабатҳои назди кӯҳ бошад мувофиқ ба талаботи технологӣ мустаҳкам карда мешавад. дар минтақаи ядрои сарбанд корҳои сементрезӣ ва мустаҳкамкунандаи паҳлӯҳои чап ва рости кӯҳ то сатҳи 1110 метр бо шумораи 5093 чоҳ идома дошта то имрӯз 1800 чоҳ парма ва сементрезӣ шудааст. мо айни замон дар минтақаи асосии ядрои қитъаи сарбанд қарор дорем ки дар ин ҷо асосан корҳои тозакунонии тарафҳои чап ва рости қитъаи сарбанд аз сангрезаҳо ва шинонидани ҷинсҳои кӯҳӣ интихобшудае ки аз санҷиш гузаронида шудаанд машғул ҳастем. ман миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо чунин имкониятҳо фароҳам намуданд ки мо рафта дар давлатҳои бегона хонда соҳиби касбу ҳунар гашта омада дар ватани азизи худамон бо маоши қаноатбахш кор ва фаъолият намоем. дар ин минтақа мо бо ҳама техника ва лавозимотҳои баландидори ҷаҳонӣ таъмин карда шудаем. ҳамарӯза кор бо сатҳи олӣ пеш рафта истодааст ва мо ифтихор аз он мекунем ки дар ин иншооти бузурги аср кор ва фаъолият менамоем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон аз ҷараёни фаъолияти хатти канверии нерӯгоҳи обии роғун шинос шуданд. дар қидаҳои муайяни нерӯгоҳи обии роғун барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ иншооти алоҳида бунёд шудааст ки хатти канверӣ аз ҷумлаи онҳо мебошад. дар маҷмӯъ дар ин қидаи сохтмонӣ 70 нафар дар ду баст фаъолият намуда барои анҷоми корҳои сохтмонӣ беш аз 30 техника ҷалб карда шудааст. дар марҳилаи аввал ашёи хом дар конҳо ва қидаҳои муайяни иншоот тавассути техника ва таҷҳизоти пуриқтидор коркард мешавад. тӯли 5 моҳ аст ки кор ва фаъолият дорам.
و ما شکرانه از آن بکنیم که به ما جای کار تامین کردند. با استفاده از چنین تکنولوژی زمانوی کارگران مهندسی و تکنیکی میتوانند که در یک ساعت تا 3500 تن محصولات را آماده و با واسطه خط کنوری به سربند نیروگاه انتقال دهند. تاکید گردید که دو قسمت بارفراری خط کنوری در بیاف پایانی سربند در سطح 1090 متر جایگیر است. محصولات ساختمانی با واسطه خط کنوری تا بیاف پایانی انتقال داده شده با واسطه ماشین‌های بارکش در قیده‌های سربند خوابانیده می شود. طول 15 سال است که ما در این نیروگاه بزرگ کار و فعالیت میکنیم. در نزد خط کنوری قرار داریم که مواد کشانده می شود. اقتدار این در یک ساعت 3500 تن استحصال کرده با موضع های ساختمانی زونه های 4 انتقال داده می شود. سروری دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با جریان کارها در سربند نیروگاه توجه کارگران و متخصصان را به اجرای با صفت ساختمان، رعایت طلبات لایحه‌ای، با صفت به انجام رسانیدن کار و تیزانیدن روند ساختمان جلب نمودند. ضمن بازدید از نیروگاه آبی روغون سروری دولت محترم امامعلی رحمان را همچنین سروزیر کشور محترم قاهی رسولزاده و راهبران وزارت اداره‌های داخلدار همراهی نمودند. دیروز پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی همچنین در میدانچه نظارتی رود آب شور نیروگاه آبی روغون با جریان کارهای تازه‌کنی سنگ و شغل در سربند حمایوی شناس شدند. سربند حمایوی آبی شور در مسافه 1500 متر بالاتر از ساحل دریا در برآمدگاه نقبه‌های آبپرت‌های نیروگاه ساخته شده است. جزئیات بیشتر در مطلب نوبتی برنامه. 27 سپتامبر президент ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар майдончаи назоратии руди оби шӯри нерӯгоҳи обии роғун бо ҷараёни корҳои тозакунии сангу шағал дар сарбанди ҳимоявӣ шинос шуданд. сарбанди ҳимоявӣ бо мақсади пешгирӣ аз хатари селу обхезӣ дар оби шӯр ки ҳамасола дар мавсими боронгарӣ ба вуқӯъ меояд бунёд карда шудааст. зимни шиносоӣ аз раванди фаъолият дар сарбанди ҳимоявии оби шӯр ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки тоза намудани пешдарғоти сарбанд бо истифода аз 70 нақлиёти соҳавии пуриқтидор ва бо ҷалби 100 нафар мутахассисони маҳаллӣ сурат мегирад. барои дар сатҳи зарурӣ таъмин намудани иқтидори ҳимоявии сарбанд тоза намудани сангу шағал ва дигар селовардҳо дар ҳаҷми 350 000 метри мукааб зарур аст ва то имрӯз корҳои иҷро шуда 50 000 метри мукаабро ташкил менамояд. ёдовар мешавем ки сарбанди ҳимоявии оби шӯр дар масофаи 1500 метр болотар аз соҳили дарё дар баромадгоҳи нақбҳои обпартои нерӯгоҳ сохта шудааст. бунёди он вуруди сангҳои гаронвазн ба нақбҳои обпартои нерӯгоҳро пешгирӣ намуда ба таъмини фаъолияти муназзами иншооти аср нерӯгоҳи роғун мусоидати фаъол менамояд. дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади бунёди иншооти нави ҳимоявӣ дар шохобҳои болоии оби шӯр мутахассисон корҳои омӯзиширо оғоз хоҳанд кард. дар сурати анҷоми корҳои таҳқиқотӣ ва муайян намудани минтақаҳои мувофиқ аз ҷониби ширкатҳои ватанӣ сохтмони иншооти иловагии ҳимоявӣ оғоз мегардад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро барои гузаронидани омӯзишҳои дақиқ вазифадор карда аз ҷумла таъкид доштанд ки иҷрои босифати корҳо дар ҳама мавзеъҳои нерӯгоҳ касбият, масъулият ва садоқати воқеӣ ба миллату давлатро собит мекунад. азбаски нақши муассир гузоштанд дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии роғун ки бузургтарин мактаб дар самти омодасозии мутахассисони соҳаи гидроэнергетикӣ маҳсуб меёбад, қадами бузург дар роҳи расидан ба таъмини истиқлоли энергетикӣ, рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини зиндагии шоистаи ҳар фарди ватан хоҳад буд. зимни бозид аз нерӯгоҳи обии роғун сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам қоҳир расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. рӯзи гузашта президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо рафти кор дар нақбҳои обрави агрегатҳои рақами 3 ва рақами 4 обқабулкунандаи доимӣ дар сатҳи 1152 метр аз сатҳи бар шинос шуданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба корҳои то имрӯз анҷомёфта баҳои баланд дода масъулонро ба босифат ва дар муҳлати муқаррар гардида ба анҷом расонидани корҳо ҳидоят намуданд. гузориш дар ин бора. 27 сентябр
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи боздид аз нерӯгоҳи обии Роғун бо рафти кор дар нақбҳои обрави агрегатҳои рақами 3 ва рақами 4 обқабулкунандаи доимӣ дар сатҳи 1152 метр аз сатҳи баҳр шинос шуданд. Корҳо дар деворҳои болоии иншооти мазкур аз қабили таркишию хокбарорӣ ва сементрезию мустаҳкамгардонӣ, инчунин дохили нақбҳои обгузар аз тарафи мутахассисони ватанӣ анҷом дода мешавад. айни замон мо қарор дорем дар тарози 1172 дар рӯбарои обқабулкунакҳои доимӣ агрегати 3 ва 4 дар қитъаи мазкур корҳои таркишӣ ва хокбардорӣ ки ҳаҷми умумии 1 миллион 600 ҳазор кубро ташкил мекард, то имрӯз 1 миллион 300 ҳазори он ба пуррагӣ анҷом шудааст ки ин 85% ҳаҷми умумиро ташкил медиҳад. Дар қитъаи мазкур насби лангарҳои ажега ки 1170-1175 мебошад 146 ҳазор метри тӯлониро дар бар мегирифт ки то имрӯз 30% он ба анҷом расидааст. Лангарҳои пения ки ҳаҷми умумии он 110 ҳазор метри тӯлиро ташкил медод, то имрӯз 30% он анҷом шудааст. иттилоъ дода шуд ки то ин замон иҷрои корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкорӣ дар ин нақбҳо ба анҷом расонида шуда, иҷрои корҳои сементрезӣ ва мустаҳкамкунӣ идома дорад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои то имрӯз анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулонро ба босифат ва дар муҳлати муқаррар гардида ба анҷом расонидани корҳо ҳидоят намуданд. Дар ин қитъа корҳои лоиҳавӣ аз ҷониби коргарон ва мутахассисон ки ба таври шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд, бо сифати баланд идома дошта, марҳила ба марҳила ба сатҳи ниҳоӣ наздик мешаванд. Ба роҳбари давлат иттилоъ доданд ки нақбҳои болоии обгузари рақами 3 ва рақами 4 пурра канда, бо рӯйпӯши муваққатӣ мустаҳкам карда шуда ва сементрезию мустаҳкамсозии ниҳоии он дар ҳаҷми мутаносибан 30 ва 20% анҷом дода шудааст. дар толори обгузари қабати болоии обрасони туннели 3 ҳамаи корҳои ҳафорӣ пурра ба анҷом расида шудагианд. қисмати корҳои сементатсиониш 30% иҷро шудагианд. дарозии тӯли қисмати болои обрасон 209 метрро ташкил мекунад. туннели обрасони қабати агрегати 3 214 метр тӯлаш аст. дар он қисмат ҳам ҳамаи корҳои ҳафорӣ пурра анҷом шудагианд. корҳои сементатсиониш айни ҳол давом доранд. нақби болои обрасони қабати 3 ва 4 дар қисмате ки мо ҳозир ҳузур дорем, ин барои обрасонии агрегатҳои 3 ва 4 лозиманд. об аз обанбор бо вуруди ин нақбҳо ва агрегатҳо ворид шуда, чархро ба кор андохта, барқе ки барои мардуми тоҷик лозим аст, истеҳсол шуда ба шабакаҳои чӣ ворид мешавад. мутахассисону коргарон бо дилгармӣ дар иншооти мазкур пайи меҳнати созанда буда талош менамоянд то корҳои ба уҳда доштаашонро бо сифати баланд ва дар вақтҳои муқаррар гардида анҷом диҳанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти ҳаётан муҳим будани бунёди нерӯгоҳи обии Роғун дар пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол кормандонро ба масъулиятшиносӣ ва фаъолияти босифат дар ин иншооти аср ҳидоят намуданд. дар идома пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти корҳо дар обқабулкунакҳои доимии сатҳи 1300 метр аз сатҳи баҳр дида намуданд. тавре гуфта шуд, сифати корҳо дар ин қитъа ҷавобгӯи талабот буда, тамоми тадбирҳои бунёдӣ шуруъ аз омодасозии мавзеъ то ба бетонрезию лангарбандии сақфу деворҳо ва дигар корҳо бо низоми хоси сохтмонӣ аз рӯи стандартҳои бехатарии муҳандисӣ амалӣ карда мешаванд. айни замон дар иншооти қабулкунакҳои доимӣ қарор дорем ки маҷмӯи асосӣ ба 4 зона тақсим мешавад. зонаи A, зонаи B, зонаи C, зонаи D мебошад. дар зонаи D бошад корҳои хокию таркишӣ зиёда аз 1 миллион 800 ҳазор куб тибқи лоиҳа ба анҷом расидааст. корҳои насби васли лангарҳои ажега дарозияшон 11.80, 5.85 тибқи нақша зиёда аз 63 ҳазор наздик ба 70% анҷом шудааст. ҳамчунон пӯшидани маҳлулои бетонӣ дар 3 қабат зиёда 255 ҳазори метри квадратӣ ба анҷом расидааст. мо дар иншоот мактаби бузурги ватандӯстиву хештаншиносиро омӯхта ҳидоятҳои ҳамешагии сарвари давлат мо кормандон ва муҳандисонро рӯҳ илҳоми тоза бахшида талош мекунем ки корро мувофиқи стандартҳои ҷаҳонӣ пеш барем. барои ҳамаи
сохтмончиён бахсус барои мо ҷавонон ифтихори хеле бузург аст ки дар иншооти аср нерӯгоҳи барқии обии роғун кору фаъолият менамоем. мо сохтмончиён шабу рӯз талош менамоем ки раванди корҳои бунёдӣ дар ин иншооти бузургро вусъат бахшем. зеро бунёди роғун як қадами устувору муассир дар рушди ҳамаи бахшҳои давлатдории миллати бузурги тоҷик аст ва ин метавонад зиндагии шаҳрвандони моро ба маротиб беҳтару хубтар намояд. аз ин лиҳоз бунёдгарони кохи нур, хусусан мо кормандони заводи таҷрибавию механикии шаҳри норак сифати хуби корҳоро дар навбати аввал гузоштаем. афзоиш додани истеҳсоли барқ барои таъмини рушди муназзаму устувори иқтисоди миллӣ, қонеъ гардонидани талаботи рӯз ба рӯз афзояндаи соҳаҳои истеҳсолӣ ва аҳолии кишвар ба он аз ҷумлаи заруратҳои аввалиндараҷа ба ҳисоб меравад. бо бунёди ин нерӯгоҳи бузург дар баробари аз байн рафтани норасоии нерӯи барқ, инчунин рушди соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт, муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар гардонидани ҳаёти иҷтимоии мардум заминаи устувор фароҳам мегардад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо раванди корҳо бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки бо заҳмати содиқонаи бунёдгарони иншооти муҳими аср дар ин қитъаи сохтмонӣ корҳо хеле пеш рафтаанд. корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи обии роғун тибқи нақша бо сатҳу сифати баланд идома дошта, бунёдгузорони ин кохи нур ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд то дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм гузоранд. дар обқабулкунак доимӣ корҳои васфу насби анкерҳои пения ва ажига гузошта истодаем ва инчунин хобондани бетон дар зонаи эс аз тарози 1150 то 1240 рафта истодааст. дар зонаи э бошад корҳои васфу насби анкерҳо инчунин бетонпошӣ, сеткабандӣ бо суръат идома карда истодааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ҷараёни кор дар шахтаҳои амудии дарвозаҳои обқабулкунандаи доимӣ ки дар баландии 1290 метр аз сатҳи барқ қарор доранд мушоҳида намуданд. дар ин ҷо ҳамчунин ба пешвои миллат корҳои бетонхобонӣ дар ин шахтаҳо ки тавассути дастгоҳи махсус ба роҳ монда мешавад муаррифӣ карда шуд. аз ҷумла иттилоъ дода шуд ки дар шахтаҳои амудӣ корҳо бо суръат ҷараён дошта дар сохтмон маҳсулоти босифат истифода мешавад. мавриди таъкид аст ки бо иродаи қавӣ ва сиёсати дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи обии роғун идома дошта, мутахассисону кормандон барои саҳм гузоштан ба ояндаи дурахшони ватани соҳибистиқлол ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, истиқлоли энергетикӣ, дилгармона талош менамоянд. зимни бозид аз нерӯгоҳи обии роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин аз раванди корҳо дар кони рақами 17 нерӯгоҳи обии роғун шинос шуданд. то ҳол дар кони мазкур 1.5 миллион метри мукааб гилхок кор карда ва захира гардидааст. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз раванди корҳо дар кони рақами 17 иншооти бузургтарини гидроэнергетикии аср нерӯгоҳи обии роғун шинос шуданд. дар кони рақами 17 маводи гилхок тавассути 8 дастгоҳи муосир ва 3 корхонаи ширкати паймонкори лоти 2 вибилд бо ҷалби мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж кор кард ва захира карда мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки барои коркарди гилхок дар 4 қитъаи кони рақами 17 дастгоҳу таҷҳизоти муосир гузошта шудааст ки тавассути онҳо ин мавод бо андозаҳои 0.20, 0.50 ва 0.2 миллиметр истеҳсол карда мешавад. иқтидори лоиҳавии ҳар як дастгоҳи коркарди гилхок аз 50 то 100 тоннаро дар як соат ташкил медиҳад. чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ коргарону мутахассисони соҳибтахассус бо истифода аз мошину механизмҳои муосир коркард ва захираи гилхокро дар кони рақами 17 бо сатҳу сифати баланд ба анҷом мерасонанд. то ҳол дар кони мазкур 1.5 миллион метри мукааб гилхок коркард ва захира гардидааст. гилхоки коркардшуда дар ядрои сарбанди
баланди нерӯгоҳ бо мақсади мустаҳкамнамоӣ ва обногзар намудани он истифода карда мешавад. мувофиқи лоиҳа ҳаҷми гилхок дар ядрои сарбанд 7,5 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад ва то сатҳи 1110 метр 335 миллион метри мукааб хобонида мешавад. дар ин ҷо мо коркарди гилхок барои истифода бурдани сарбанди асосӣ яъне ки ядро ба роҳ мондаем. гилхоке ки мо дар кони 17 коркард мекунем дар сарбанд яъне ки дар ядро дар ҷои асосии сарбанд истифода бурда мешавад. вазифааш нагузарондани об аз платина аст. 270 кас коргар кор мекунад. механизмҳо бошад қариб ки 50 адад дар як баст кор мекунад. автомобилҳои боркаш ки аз 40 тонна то 90 тонна вазни борбардориашон аст 67 то 75 адад ба ҳисоб меравад. дар кони 17 якчанд заводҳои хурду калоне аст ки маводҳои 020 050 ва 0200 коркард карда бурда захира карда мешавад дар кони 17 ва пас он аз инҷо бурда ба минтақаи ядро хобонида мешавад. тибқи талабот ва меъёрҳои сохтмонӣ баъди ба анҷом расидани корҳои бетонӣ дар ядрои сарбанд хобонидани гилхок моҳи июни соли равон аз сатҳи 984 метр шурӯъ гардид. ҳоло дар кон 67 мошини боркаш бо иқтидори вазнбардорӣ аз 40 то 90 тонна ба кашонидани гилхок то минтақаи ядрои сарбанд машғул аст. иттилоъ дода шуд ки аз моҳи июн то имрӯз аз кони рақами 17 дар ядрои сарбанд 350 000 метри мукааб гилхок хобонида шудааст. ҷиҳати коркард ва захираи гилхок ҳоло дар кони рақами 17 270 нафар мутахассисон дар ду баст шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд. аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж барои сохтмони нерӯгоҳи обии Роғун дар қитъаҳои гуногуни нерӯгоҳ зиёда аз 6200 нафар кормандону муҳандисон ва 950 техникаю механизмҳои муосир ба кор ҷалб шудааст. мавриди таъкид аст ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти гидроэнергетикии кишвар лаҳзае қатъ нагардида бунёдгузорони нерӯгоҳи обии Роғун бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, садоқату мардонагӣ ва азму иродаи устувор шоҳкорӣ менамоянд. дар ин нуқтае ки мо айни замон қарор дорем карьери 17 ҳам аз заводҳои истеҳсолии гилхок кор фаъолият карда истодаанд. дар худи ҳамин минтақа имрӯз зиёда аз садҳо автомашина кор карда истодааст. чухеле ки дида истодаем дар ҳама объектҳо кор дар авҷи аъло рафта истодааст. мо аз он ифтихор мекунем ки дар бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун саҳми худро гузошта истодаем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фаъолияти назараси коргарону мутахассисон дар кони рақами 17 дар самти коркард ва захираи гилхок изҳори қаноатмандӣ намуда барои омодасозии бо сифати гилхок, таъмини саривақтии минтақаи ядрои сарбанд бо он ва таҳкими раванди корҳои сохтмонӣ ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. зимни боздид аз нерӯгоҳи обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. рӯзи гузашта пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба толори мошинҳо ташриф оварда аснои шиносоӣ бо ҷараёни корҳо дар он ки яке аз иншооти асосии нерӯгоҳ ба шумор меравад, сифати корҳои сохтмониро баланд арзёбӣ намуданд ва баҳри вусъат бахшидани корҳои боқимонда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни боздид аз иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба толори мошинҳо ташриф оварданд. нахуст пешвои миллат аз чархи кории доимӣ ки ҳоло дар майдончаи васлгарӣ гузошта шудааст дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки ин чархи корӣ барои иваз намудани чархи кории агрегатҳои муваққатии 5 ва 6 дастрас шудааст ва баъди анҷом ёфтани ин кор тавоноии ҳар яке аз 200 ба 400 мегаватт баланд бардошта мешавад. ҳоло кормандону мутахассисон бо азму иродаи қавӣ ва бо умеди ояндаи боз ҳам дурахшони Тоҷикистон корҳои бунёду васлгариро дар дигар агрегатҳои нерӯгоҳ вусъат бахшида истоданд. мо дар дили нерӯгоҳ қарор дорем, дар толори мошинҳо қарор дорем. дар ин ҷо агрегатҳои Роғун насб васл карда мешаванд ки тавлиди
барқа низ аз ин ҷо ба вуқӯъ меояд ва нақл мешавад ба тамоми ҷумҳурӣ. мо сохта ба анҷом расонидани нерӯгоҳи барқии оби Роғун мо аз буҳрони энергетикӣ баромада ба истиқлолияти энергетикӣ дастрас мешавем. дар кратери агрегати рақами 4 статори турбина бо вазни умумии 269 тонна, камераи спиралӣ бо вазни умумии 200 тонна насб гардидааст. зимни боздиди президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маълум гардид, ки дар атрофи зонуқубур, конус ва камераи спиралӣ вазни арматураи басташуда 380 тонна ва бетони хубонидашуда 9579 метри мукаабро ташкил медиҳад. анкерҳои таҳкурсии сервоматерҳои дастгоҳҳои самтдиҳанда насб карда шуда, корҳои арматурбандӣ ва бетонхӯбонӣ идома дорад. дар кратори агрегати рақами 3 зонуқубур ва конуси қубури ҷабанда гузошта шуда, корҳои арматурбандӣ ва бетонхӯбонӣ то сатҳи 948 метр амалӣ гардидааст. дар қисмати гаризанталии қубури ҷабандаи гидроагрегатҳои 3 ва 4 корҳои сохтмонӣ идома дошта, зонуқубур ва конуси қубури ҷабандаи гидроагрегати рақами 2 дар кратери гидроагрегат гузошта шудааст. корҳои арматурбандӣ ва бетонхӯбонӣ атрофи зонуқубур ва конуси қубури ҷабандаи гидроагрегати 2 то сатҳи 948 расида, васли зонуқубури ҷабандаи гидроагрегати рақами 1 дар сатҳи 948 метр баробар гардида, дар байни кратерҳои гидроагрегатҳои рақами 2 ва 3 идома дорад. ҳоло дар кратери гидроагрегати рақами 1 корҳои сохтмонӣ ҷараён дошта, кандани ҷинсҳои кӯҳӣ то сатҳи 247 метр иҷро шудааст. лозим ба таъкид аст, ки ҳар як сафари кории пешвои миллат ба ин иншооти азими энергетикӣ ба кормандону муҳандисон нерӯи тоза мебахшад ва онҳо дар тезонидани бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо масъулият ва ҳисси баланди ватандӯстӣ саҳм мегузоранд. мо корҳои худро дар ин нерӯгоҳ бо сифати баланд иҷро карда истодаем. ин нерӯгоҳ дар ояндаи Тоҷикистони мо аҳамияти муҳим дорад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани агрегатҳои навбатии нерӯгоҳ дар самти татбиқи ҳадафи стратегии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта мешавад. дар ин ҷо ба пешвои миллат доир ба фаъолияти ду агрегати нахустини нерӯгоҳ маълумот дода шуд. тибқи иттилоъ, агрегатҳои 5 ва 6 аз ибтидои фаъолият то ин ҷониб 7.6 миллиард киловатт-соат нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол ва ба системаи энергетикии кишвар интиқол додаанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо ҷараёни корҳо дар толори мошинҳо, ки яке аз иншооти асосии нерӯгоҳи обии Роғун ба шумор меравад, сифати корҳои сохтмониро баланд арзёбӣ намуда, баҳри вусъат бахшидани корҳои боқимонда дастуру супоришҳои мушаххас доданд. зимни боздид аз нерӯгоҳи обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин аз ҷараёни корҳои насби қубурҳои обрасон дар нақби турбинии мавзеи агрегати рақамии 4 нерӯгоҳи обии Роғун шинос шуданд. гузориши навбатии барнома дар ҳамин хусус омода шудааст. 27 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷараёни корҳои насби қубурҳои обрасон дар нақби турбинии мавзеи агрегати рақами 4 нерӯгоҳи барқи обии Роғун шинос шуданд. дар нақби турбинаи мавзеи агрегати мазкур корҳои нақбкании мустаҳкамкунӣ ва сементрезӣ ба анҷом расидааст. дарозии қисмати гаризанталии нақби турбинаи мавзеи агрегати рақами 4 48 ва баландии шахтаи амудии он 206 метро ташкил медиҳад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки то имрӯз дар нақби мазкур ба масофаи 64 метр оҳанфулузот насб гардидааст, ки 517.4 тоннаро ташкил менамояд.
ин нақб ҳамчун нақби обрасон аз шахтаи вертикалии сатҳи 1152 метри обқабулкунаки асосӣ то ба агрегати рақами 4 хизмат мекунад. қутри нақб 7 ва дарозиаш 459 метрро ташкил менамояд. васлу насби оҳанфулузоти обрасон дар нақби турбинии агрегатҳои 3 ва 4 аз ҷониби муҳандисону кормандони ватанӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида мешавад. ҳоло дар нақби турбинии рақами 3 қисмати оҳанфулузот барои васлу насб омода гардида дарозии он 16 метр ва вазни умумияш 141 тонаро дар бар мегирад. оянда дар қубурҳои обрасони мазкур ҳаҷми зиёди обҳо бо фишори баланди гидравликӣ ҷорӣ гардида лозим меояд ки ҷиҳати таъмин намудани устуворӣ корҳои кафшерӣ дар сатҳу сифати баланд иҷро карда шавад. лозим ба ёдоварист ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти стратегӣ дошта дар рушди иқтисоди миллӣ ва боз ҳам баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум саҳми бузург мегузорад. зимни боздид аз нерӯгоҳи обии Роғун сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчунин сарвазири кишвар муҳтарам Қоҳир Расулзода ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд. зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар нақби мазкур президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муҳандисону кормандон ҷиҳати саривақту бо сифати баланд анҷом додани корҳои боқимонда супоришҳои мушаххас доданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии навид ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон намудем. то расидани хабарҳои дигар моро ҳамроҳ бошед.